Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалии ММА ки намояндагӣ мекунад. Кадом даста ба финали Суперҷоми Испания роҳ ёфт ва Манчестер Сити дар куҷо ҳолҳои муҳимро аз даст дод? Ин набзи варзиш аст. Муҳимтарин рӯйдодҳои варзишии рӯз аз Азия Плюс. варзишгари тоҷик Анис Ёқубов дар фаъолияти касбии худ қадами муҳим гузошт. Ӯ бо промоушени ӯзбекистонии Мангу шартнома имзо кард. Нахустин рамзи Анис 7 феврал дар шаҳри Тошканд дар толори Ҳумо Арена баргузор мешавад. ҳарифаш рамзи кори бо таҷрибаи ӯзбек Ҳамидҷон Ғафуров аст. Барои Ёқуб ин имконияти хубест барои муаррифии худ дар сатҳи байналмилалӣ. ба бахши футбол рӯ меорем. дар марҳилаи ниманиҳоии Суперҷоми Испания бастаи Барселона бар Атлетик аз Билбао ҳеҷ фурсат надод ва бо ҳисоби 5-0 пирӯз шуд. каталониҳо бидуни шубҳаву савол ба финали мусобиқа роҳ ёфтанд. ва дар интиҳо ба қаҳрамонии Англия рӯ меорем. дар давраи 21-уми Премьер-лигаи Англия дастаи Манчестер Сити дар бозӣ бо Брайтон бо ҳисоби 1-1 мусовӣ кард ва дар марҳилаи басу муҳим хол аз даст дод. ин натиҷа метавонад ба мубориза барои ғолибият таъсири ҷиддӣ расонад. ва боз як нуқтаи муҳим, имрӯз дар доираи Суперҷоми Испания шаҳроварди Мадрид баргузор мешавад. Атлетико Мадрид бо Реал Мадрид рӯбарӯ мегардад. ин рақобат ҳамеша ҷолибу диданӣ доир мешавад. шумо аз кадом даста мухлисӣ мекунед? дар шарҳ нависед. мо бошем то нашри навбати хайру хуш мекунем. ин набзи варзиш буд. пешниҳоди муфидро аз сарпарасти барнома 1xBet аз даст надиҳед. тафсилот дар саҳифаҳои расмии онҳо.